гули сияҳгӯш дар доманакӯҳҳои ҳисор паём аз баҳори зудрас медиҳад. аз он ки зимистони имсол чандон сарду тӯлонӣ набуд, гули сияҳгӯш чанд рӯз қаблтар аз солҳои гузашта сар аз замини нарм берун кардааст. кӯдакон ин лаҳзаро тӯли сол мунтазиранд. дақиқ медонанд ки қабл аз ҳама дар кадом пуштаҳо гули сияҳгӯш сар мекашад, зеро таҷрибаи солҳои гузаштаашон ба кор меравад. бо он ки кӯдакони водии ҳисор бо чидани гулҳои сияҳгӯш ба мардум паёми баҳори зудрасро медиҳанд, ҳамчунин як манбаи даромад барои чанд рӯзи нумӯи гули сияҳгӯш дар пуштаҳои қаторкӯҳҳои ҳисор аст. рӯзи ин кӯдакон аз чидани гули сияҳгӯш аз талу теппаҳои хеле дур аз маҳалли зисти сокинон шурӯъ мешавад. тай кардани ин роҳи тӯлонӣ ва чидани гул чандон кори саҳлу осон ҳам нест. ва аммо чун ин заҳматашон паёмрасон асту харидор ҳам дорад, заҳмати гулчиниро таҳаммул мекунанд. ва дар ниҳоят он ҳар як гули ҷамъовардаро бо коғаз банча ва аз 3 дона гул як даста гулдаста месозанд. як гулдастаи 3-донагиро аз 3 то 5 сомонӣ ба мардуми раҳгузар мефурӯшанд. аммо барои як даста гулро фурӯхтан соатҳо дар ҳавои сард дар канори роҳ мунтазир меистанд, то паёми баҳорро ба мардум расонанд.